Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастаи бадрон Хундай Салярсаа ки соли бароишаш 2013 сол ҳастаи. Бензини холияи бадрон объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та диска, 4 та балони 80%, салон тоза, электропакет, кондиционер, салон кожник ҳамаш 100% мега, родной краска, сафеда мега, живой краскаш, яъне ки лаклинка чиз дорад. Дӯстон, хайбо дигар маълумот ча мегирем. Мошин ҳама чиз родной кор мекунад. Ягон расходша нагуфтиянд дӯстон, яъне ки мошин олия мега 100%. Мошин дар Москваи айни ҳол, яъне ки метро Румянцев, ҳамин хел маълумот аст, Румянцев, хайбо дигар маълумот ча мегирем. Нархаш 330,000 рубл дӯстон, ки боз арзон ва муомилаи хуб мекунад. Мегам яка кадомтон ки мехаред марҳамат, рақамо имо ба сабшон кор мекунад, рақамо расешон аст. Дигар маълумоти пурра аз ҳамин рақамо срочно бардорам. Агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ хона, замин, квартира, мағоза, гов, мол барои фурӯхтан дошта бошед, маълумоти пурраша қатъи суратҳоро роя кунед, дар имо WhatsApp рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон гурзавӣ газел ҳастаи ки газели боркаш соли бароишаш 2002 сол ҳастаи. Бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш мегад 24 даҳаи ки ҳам хел мотор ҳастаи. Коробкаш 5 тага, яъне ки механика. Мошин мегад дар ҳолати хуби техника қарор дорад. Ду балони мега пеш мега пачка, ду балони ақибо мегад, яъне миёна мега магнитофон, салоншам нормальный, родной краска мега. Мошин мега дар ҳолати кория мега фақат мегири кор мекунӣ, срочно сум дар кора мегад, яъне бо нархи арзон мефурӯшем. Мошин дар ноҳияи Файзобод айни ҳол қарор дорад. Нархаш 20,000 сомония ки дигар маълумоти пурра телефон ёки арзон кадаша дар назди капот мегад, срочно сум дар кора. Дӯстон, беҳуда занг назанам, фақат одамони харидор. Дар рақамошо имо пайваст дорад дӯстон, ёки дар имошо нависен, ёки хубаш занг зани қачон маслиҳат кунед, яъне ки мошин мегад срочно мефурӯшем. Лайк ва обунашро фаромӯш накунед. То охираш тамошо кунед. Мошини арзон беҳад бад бисёра. То охираш тамошо кунед. лайкора занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон Opel Sedan ҳастаи ки соли бароишаш 1994 сол ҳастаи. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. Мошин мега дар ҳолати хуби техника қарор дорад. Мошин 4 та балонои 60%, 4 та дискаҳои худаш, родной краска, салонш тоза. Мошин мега дар ҳолати кория мега, камбудиша гуфтагӣ нест. Бадрон хайбо рафта аз пеш бинед, қатишон савдо мекунед. Мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. Нархаш 18500 сомония ки боз мекунад муомила ва савдош дар назди капоти мошин, яъне ки мошина срочно фурӯш давом меояд, бо яъне ки бо сабабе ки сум дар кора мегад соҳибшон. Ва кадоми шумо Opel Sedan ки лозим бошад, марҳамат, номерош транзит, дигар маълумотша аз рақамои поёмода гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи простой соли бароишаш 1995 сол ҳастаи. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техника қарор дорад. Мошин 4 та диска дорад, 4 та балонои, яъне ки 70% нормальный, салоншам тоза, электропакет, родной краска, хел серебристи, хеле чихел ки десен дӯстон азиз, мошинча мегад 100%. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. Нархаш 35,000 сомония ки боз мегад савдо ва муомилаи хуби бардорӣ мекунем дар назди капоти мошин. Кадоми мошин харем, марҳамат биёд бинад, баъд савдоша боз мекунем мега, срочно сум дар кораем. марҳамат дӯстоне ки ҳам хали сечкаҳои арзони простой пурсидан дар комментари ма баҳришон омода кардем. метавонед ки занг занед, дигар маълумот ча гирен. лайк ва обунашро шудан фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиш ки лайкотона дариқ надорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон Opel Hatchback ҳастаи ки соли бароишаш 1996 сол ҳастаи. Бензини холия мегад соҳибшон. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техника қарор дорад. Мошин мега 4 та дискаҳои нави замонаи, 4 та балонои
80%, як сола ҳуҷҷат, салон тоза, магнитофон родной краска, аккумулятори нав, ходовойш ҳам кадагия мега. Мошин мега ягон расход дора, ҳамаша кадагия мега, срочно сум дар кора, боз арзон меша, ягон чашкаҳош, ягон ро задаги пусидаги варид умуман надора мега, чашкаҳош ҳамаш дар ҷоша. Мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад, яъне ки тарафи Калхозод аз Қурған болотар мешавад. Нархаш 30,000 сомония ки боз мегад арзон ва муомила мекунем, срочно сум дар кора. Кадоме ки мехарад мошина биёд аз пеш бинад, баъд савдои хуб дорад бардорон. Мошинча тенҷа дусонад кадометон ки мехарен маромат мошина айдаст натен срочно сум дар кора мега. баъдон агар шумо хали мошинаи фурӯши майда, мошинаи калони боркаш ки хона, замин, квартира ягон чиз барои фурӯхтан дошта бошен, маълумоти пураша хати суратош роя кунен, фурӯшда мемонем. мошини фурӯши навбати ҳастаи баъдорон Opel Astra J ҳастае ки свети намхели серебристи соли барои 1999 сол ҳастае. Бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр ҳастае. Коробка механика ҳастае, мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 дискаҳои рамашка, 4 балонаи 70%, салонш тоза, магнитофон, родной краска, электропакет. Мошин мегад 100% мегад, дигар маълумотша ба телефон ёки аз пеши мошин. мошин дар шаҳри Хучанди Восеъ айни ҳол қарор дорад. Нархаш 33,000 сомония, камтар дига арзон мекунем мега, бисёри барне камтар арзон мешавад, срочно сум дар кора бардорон. ягон мошина камбудича гуфтагӣ нест, хай мумкин шумо агар харидор бошен, ба шумо ягон камбуди дошта боша, барои шумо мумкин мефаҳмонам. 33,000 сомонӣ дар назди капоти мошин мега, камтар дига арзон мешавад, бисёри бад не бардорон. маърамат дига маълумоти пура аз рақамҳои поёмода, фақат лайка дареқ надори лайка задан гирем. мошини фурӯши навбати мо дӯстон ҳастае Opel Vectra аст ки хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем ки Opel Vectra арзонош амонем ина баҳри шумо соли бароишаш 1990 солае ки неки ранги 94-95 мегад сасяниш. Бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика ҳастае. Мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега аккумулятораш мега нав ҳастае, балоноша мега нав ҳастае, як сола ҳуҷҷат дорад, газ бензин мега ҳамаш кор мекунад. састяни мошин мега свежака мега мадош 100%. мега ҳамаи расходша кадаги мошин мега ягон парчити расходаш мондаги нест бадорон хайбо дига маълумотша мегирӣ қариб ҳамаш ки навае. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 16,000 сомон ай. боз мегад муомила ва савдо ҳам мекунем дар назди капоти ҳамин Opel Vectra бардорон. дӯстоне ки ҳам хали мошино суроғ карда буданд, ки састянакои созша маромат метавонед ки рафта бинем ва савдо карда хатишон гирен. мошин арзанда ки састянаш соз метавонад, хайбо аниқ карда гирем. фақат шумо ҳамин дастгиритонро фаромӯш накунед ки лайка задан гиред то охираш тамошо кунен, яъне ки ва подлиса кунед видеои мора. мошини фурӯши навбати ҳастаи баъдорон Daewoo Tico ҳастае ки чӣ хеле шумо менависед дар комментария ина баҳри шумо. Daewoo Tico соли бароишаш 1997 сол ҳастае. бензини холия мегад соҳибшон, объем мотораш 0.6 литри простой, коробкаш механика ҳастае. мошин мега дар ҳолати хуби техника мега, мошин мега беҳад бад экономия, яъне ки расходаш кам ҳастае, хела яъне ки мерези ҳай мекунӣ фақат бензина. мошин дар ноҳияи Конибодом айни ҳол қарор дорад. нархаш 12,000 сомон ай ки балоношам средни, магнитофон, родной краска. мошин мега дар ҳолати хуби техника қарор дорад бардор. 12,000 сомонӣ бозам савдо мешавад. ва кадоми шумо ҳам хеле дар кор ҳастед мошинчаи Daewoo Tico маромат рақамошон ҳаст, метавонед ки дига маълумотша гирен, номерошам транзит ба срочно мега мефурӯшем, аниқ када бо аз номерои поёмода занг зада гирен. марҳамат. мошини фурӯши навбати ҳастаи баъдорон бояд тага ҳастае Opel Hatchback ҳастае ки Opel Astra F дар кузуфи Hatchback соли бароишаш 1997 сол ҳастае ки бензини холия мегад соҳибшон. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега ABS дора мега, 4 балонаи пачка мега. мошин мега мотор 100% мега, ходовои кадагиай, чашкош мега пачка ягон, яъне ки расхода дора ки чашкош мега варид надора. мошин задаги пушидаги ягон ҷош ихали коро нест мега, срочно мега мошин мега, яъне ки састяни беҳтарина сум дар кора мега мефурӯшем. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 28,500 сомонӣ бардорон. арзон ва муомилашам мега дар назди капоти мошин. мошин мега дасти қариби як одам нагаштага, салоншам тоза, магнитофон ҳамаи чизои раднойша дӯстон. маромат хачбеки тенҷае ки 97 солае ки нархшам қимат нест, боз савдо ҳам мекунанд. дигар маълумоти пура аз рақамҳои поёмода дӯстони азиз. шумо агарам хеле мошин дошта бошед барои фурӯхтан, барои яъне ки дар канали мо мондан, метавонед ки маълумотша қати суратош роя кунед, фурӯш дар рекламада мемонем.
Мошини фуруши навбати аст баъдро Mercedes-Benz C-класса C-чка соли барои 6 1998 сол аст ки бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад биомотораш 1.8 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ду дари пеш электропакет яъне ки монитор телевизор задни камера 4 диска 4 балонои 70% салон тоза мошина раднӯи краска намхи асфални сиёҳ баъдро ки срочно мефурӯшем мегам мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад дар пойтахт нархаш 45000 сомония ки боз мегад саодо ва муомилаи хуб мекунад мегад яъне ки классика баъдро мошин яъне ки сечкаи объёмичаи классика дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поёмода фақат барои одамони харидор кадоме ки мехарад мошина биёяд аз пеш бинад яъне ки саодо ва муомила мекунем нашуд ҳуҷҷат и чизо ягон маълумот нест хай кадомтон мехарен аз соҳибашон аниқида мегирем бозам такрор шава лайк бепула фаромӯш накунед ягон лайк бепула задан гирем ба раҳмат барои дастгиритон мошини фуруши навбати аст баъдро Opel седан аст ки соли барои 1994 сол аст не ки мошина мега ранги 96-97 кадаги мега полни худ чизои 96-97 мондаги мега полни худ мошина айсар яъне ки 100% молодёжни кадагиан тоза бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад биомотораш 1.6 литр простой коробкаш механика аст мошин мегад дар ҳолати хуби техника 1.6 модула мега моторош аккумулятори нава мега мошин мегад хадавой яъне ки салон тоза магнитофон ҳама чизои раднӯи аз худоша мошин дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайона мега шаҳри Душанбе 112 микрорайона қарор дорад нархаш 26500 сомонӣ 26500 сомонӣ боз мегад муомила ва савдои хуб мекунад мегад дар назди капоти мошин мошин мегад тоза ягон расхоча нагуфта мегад срочно сумдар кор бардом ва кадоми шумо хеле маъқул аст хеле мошинча маърама дигар маълумотча аз рақамҳои поёмда занг зада гирем мошини фуруши навбати аст баъдро бояд тайга аст Opel хетчбек аст ки соли барои 1991 сол аст бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад объёмотораш 1.6 литри простой коробкаш механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад раднӯи краска вишнови олучаги аст яъне ки мошин мегад 100% дар ҳолати хуби техникӣ мошин мега ҳар рӯз меравам мега кор мерам мега мошин 100% мега яъне ки дар ҳолати миёна яъне ки 100% 4 балонои яъне ки миёна 50% 60% 4 диска салон тоза ҳамаш кор мекунад ки мошин мега хай нормал ягон камбудиша гуфтагӣ нест кадоме ки серьёзни мехарам мега сразу телефон кунам дигар маълумотош ки аз пеш буд савдошам мекунем мошин дар шаҳри Бохтар нархаш 13000 сомония ки баъдрон дигар маълумотои пурра бо телефон фақат одамони мехаридагӣ дар мега дӯстои кадоме ки намеха илтимос ки беҳуда занг назан ака мисол одамои коргаран ҳар рӯз мега кор мерем ва мошинча 100% дигар маълумотча аз рақамҳои поёмода гирем фақат одамони харидор дар дӯстон агар шумо хеле мошинои фуруши арзон мошинои дигар хеле мошинои нав замонавиё ки мошинои боркаш хона замин квартира гов мол ягон техника барои реклама барои фурӯхтан дошта бошен метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имои ватсап рӯй кунем дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем дӯстон ин буд 12 мошине ки мо раво кардам пешкаштон кардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо то бо видеои боздиҳӣ